ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза пешинаш. ҳозира даромадгоҳи рақами 11 шашум риад. ҳам хел ваёра хостум нишон тиём спорт стилора. ана ин дутаи аввале ки ҳастай оранҷевии кабуд, ино ҳам хе туника баринан тоқа тамом ва ишон материалшон беҳад хушрӯай падна мезана. нархошон 180 сомон бе почаян. ана сирх зард ва розовию у калтои дигараш боша ва ё двойкаян. ино турецки тоза 250 сомонӣ туркиёш. баъд қисми поёна бинед дариҷа бо ҳаст ҳар хела тикток ва хелиё нархошон 200 сомон. иҷада бошад бо инчунин ҳамхе платёи дароз астай, куртои дароз аст ва то зону риад янамин дуюму сеюме ки аз болоай ва ё ҳамашон то зону ё баъзеёш аз зону камакак поёнтарай дарозишон. нархошон 180 сомониай нархи дона. касе опту мегира бо арзонтар мешава. набинед анами тарафам ҳамаш ҳамхе то зонуан бе почаян. ино ҳамхе платёи современӣ ки хеле меган. ина бо ҳаст 200 сомон аст. спорт стил куртапоча бинед. размерошон инора медонед оверсайсан, без размеран, стандарт то тақрибан то размери 52-54 мешава. ҳамаи ҳаминое ки мебинед бе начосай. ина марҳамат, ина иҷара бо пурратар нишон метиҳам. ин намудча баъзеош ҳам хе надпис доран, баъзеош нигинай ҷои надписда ҷои авай навишта ҷотуш ҳам хе нигинай. хулоса марҳамат, тамошо кунед, бинед. ҳамин спорт стило аз 100 бовар кунед аз 170 сомонам ҳаста, 160 сомонам ҳаст. ине ки ҳозир мебинед ино дигар хелтаран, сифатошон хубтаракошай. барои авай нархошон ҳама хелай аз 200 сомон то 250 сомон. ҳамин двойкош анаи платье ки якум истодагиай пеш аз розови ваям туника баринай, ваям худаш тоқа. нархаш 180